Техника тилло аз Зарник, тиллои Сангвор раҳа тоза карда рафтаистааст. Раҳ беҳад хуб. Дар зимистон мо мушкилӣ дорем, ки ҳамин лавлави раҳ якам хатарноктарай. Лавлави раҳ бора шудааст, бора киша, зимистон ягон тарс нест, дигар метавонӣ ки бе тормоз рангимон бирад биёй. Ина, бародари азиз, чанд рӯзе ки мо ҳамҷа халаврӣ дорем ба хотири ҳамин техникае ки сари кӯприки моро бикана. Хай, хушбахтона гуфтем, ки як мегем, агар бикунан ҳам хеле. Хай, хушбахтона гуфтем шун, бачаҳо нагуфтанд ки не, гуфтанд, гап нест, барои ободияй мо ҳатман ин корро мекунем. Бурдум, нишон шуд додам сари кӯприка, ки ҳамин хел кардан накор, ҳамин хел. Гуфтанд, ки гап нест, корро буд мекунем. Оли дар ҷарои Лайрунай болои рафта истааст. Ҷарои Лайрун раҳо яктарафа шидаги буданд, зимистонда бисёр хатарнок буд. Раҳо яктарафаро гирифта, рост карда рафта истааст ва лавлави лавлавиҷа бора кардааст. И бора зимистон ки боша, наметарси ягон чи, дигар ҳаракат мекунӣ, рафта омадан мегирӣ. Чӣ хелай, баъзеҳо передок надоранд, баъзеҳо передокшон вайрон мешава, баъд иҷа рафтан қинтарай. Ба ҳам хотире ки боша, бепарвотарай. Зинда боше, саломат боше. Ина, бародарон, ай бари поюнда ё анана Абдурахман, бари поён даираи Шурак мегуфтем, як ҷо поворот буд, калапоӣ буд, безеб буд. Уро бояд соз карда бошам. Бинем, хуби нази сози. Чӣ хелай, Шурак дина, бурам як съёмка кунем, биё. Ина иҷа мегуфтем Шураки майдаакӣ, ҳамин хел ҳам саркалапо буд, ҳам поворот дошт, медурмадӣ дурундара, мебурмадӣ, ҳам яктарафа буд. Ана ҳамуро бисёр барои мо, чӣ хел гум, якам хатарнок буд. Ҳамҷара саҳарӣ гуфтанд, ки соз мекунем. Мо ба фирҷа рафтем, як пиёла чой гуфтем биёрем шу, ки ана гуфтем, як пиёла чойшу биёрем, як термосай суткай чиай, ҳамда як чойшу биёрем. Гуфтем, оли тоҷа кор мекунанд, 4-5 соат мегзара, ки барвақт созиш кардан, бирем, як хабараш гирем. Хела ҳай, пиёда мерем, қарай дурам нест, пиёда мерем. Бачаҳо, пахши мустақимай. Хай, тоқат кунӣ, тоқат кунӣ, ки бирам пиёда, тез-тезам ҳаракат кунем. Нағз кор накардоса гуфтааст. Чӣ ба нағз кор накардиста? Беҳтарин, беҳад хуб кор кардиста. Қудрат навиштааст, ки нағз кор накардааст. Қудратулло Каримов ҳам хеле навиштааст. Не, не, бародаро, беҳад хуб, хушрӯ. Дар ин раҳо зимистон меомадӣ, оли дар наворо ҳаст, дар наворо мебине, зимистон дар ин раҳо меомадӣ, баъзеҳо рафта наметавонистанд, баъзеҳо айраҳа бераҳа карда наметавонистанд, амқа метарсиданд. Ана ҳозир дига мешава, ки ина нигаҳ кунед, ки ҳамаш лавлави раҳ бора. Бора ки бошад, ягон чи наметарсӣ. Бачаҳо, ҳаракат кунед тезтар, ки шумоам беҳуда тамошо накунед. Роҳсозии, бародаро, оли бачаҳое ки дертар кардан намедонанд, бачаҳо ай техника, ай техникаи кони тиллои Сангвор, Зарник омадаиста буд. Ҳамин хел гуфтанд, ки раҳ ҷое ки дар кор аст, хабар кунед, созиш кунем. Ҷоҳои вайрона тоза карда омадаистааст. Мо ҳамаи ҳаракатмон барои сари кӯприки хидмо буд. Сари кӯприка бурдум, нишоншон додум, бозам мегум, нишоншон додум, гуфтанд, ки гап нест. Мо чӣ хелай, вақте ки техника худат набоша, қати Чақчақ кардан қатъиё ки як кас ки бошад, иҷора нагирӣ, ҳаракат накунӣ, ӯ қадар дилёв намешавӣ. Мо 3 рӯз пеш омадем ай Дарғаз, ай пеш Замбуро. Шунавиде ки ҳамин техника омада истааст, ҳаминҷа истодем, қалаврӣ кардем, ки кай меоя, мерасад. Омад, расид, рафтем, гуфтем, хеле гуфтанд, ки иҷозат бишава, гап нест. Болотар пурсидан, иҷозат гуфтанд, гап нест. Барои чи раҳ, барои чи обод накунӣ? Бурдум, нишоншон додум, сари пули худмона гуфтум, ҳамиқа ҷой 2 метр, 3 метр буландай раҳ, ҳамира пас кардан дакор, дурозиш хелай, ягон 100 метрига дурозай. Нигаҳ кардан, гуфтанд, ки гап нест. Ҳоли экскаваторшон надидадум. Гуфтум, ба фикрам, 3 рӯз, 4 рӯз кор мекунад инҷа, ки экскаватора дидам, аймон калонтар, ковшиш тоқа аймон калонтарай. Ина, бардор, расидем дар Шурак. Ина Шураке, ки моро ғам медод доим. Нигаҳ кунед, чӣ хел шидагиай. Ҳаминҷо меомадӣ, як тарафа буд ҳамин хел. Ҳозир як даштик шуд шидагиай, ки агар шумо ҷиқидагӣ за рулём биё, мегзарӣ, мерай. Хоб, ака, инаш камкам об мекаша, меҷиқиш, пачиқ меша. Рашдаш кардан, ҷирам шуд кардани овак, дарё намешава. Ҳаминҷа бурмадааст Шурай, ҳаминҷа мебироя, дарё намешава ва ягон ҷоро намехӯра. Ира метавонӣ, ки хок биёри, бирезӣ. Ина, бачаҳои азиз, раҳ иҷа буд, дар иҷа. Ҳозир ин раҳ то иҷаро омадагиай, иқа кушод шид, и сангпанг нигаҳ ки ҷар кардааст. Ина, бардори азиз, бармегардем. Гуфтанд, ки омадаги ҷай атмисашта тамошо кунам. Не, дига аҷаб мегарди, бо мере обратно. Ёла, рафтем ку, мегардӣ, та баъд фуршем. Беста свор бирем, ки Оста. Оста. Худам за рулём наметарсим, як касга за рулём боша, метарсим. Е, ана техникада гуфтам, ки за рулём худам бошим, агар любой техникаро бор кунам, мерам, не ки за рулём як касга боша, метарсим, хо мошинай, хо мотоциклай, хо чи аст. Ҳа? Ҳамун ҷоя парагида. Акида зад, худ рафтеса зуд, ба филм ҳамара мекунам, мерава. Ҳатто пеш мерафт, ҳамара намекунам. Бас кам ҷо. Ина, бачаҳо, расидем дар назди техника. Баз бирем ба қарибиша. Бо коршани навор гирем. Оли, бачаҳои, пахши мустақимай, шояд ки качество видео пасттар бошад. Боз навор мегирем, навори тоза мепартовум, тамошо кунед. Ман о барои чӣ намешавад дар минтақаи мо? Бале, ки мешавад. Дар Ватсап дар имо бинавис, чахчах кунем барои биогаз. Барои чӣ розӣ нестем? Ман о номашам хеле нашагай, ман о ба фирм дар ватсапи мо бинавис. Дар вале овозҳо соз намераванд, шояд дар трахупрах. Чӣ мекунам? Дар зери навор комментария бинависе, комментариҳо гум мешаванд. Комментария бинависе, дар ягон навор бинависе, ҷавобтон метиҳем. Аз ватсап хатӣ суҳбат кунем. Барои чӣ намешавад? Бисёр кори хубай, дастгирӣ мекунем, ҳаракат мекунем. Чӣ хеле дар ноҳия мерем, пешниҳод мекунем, ки ҳамин хеле корай барои кор бишавад. Бародар, ман о ёки мен о номаш нависага, инҷа ватсап нам нависе, я суҳбат кунем, чахчах кунем. Ин кор кори хубай. Хоб, бародарои азиз, навор мегирем, барои тоза буданаш баъдтар мепартоем. Ягон комментария бинавис дар зери ягон видео, ҳозир ягон наворда боз менависем, ҷавобта метим. Далер. Хоб, бародари азиз, зинда бошед, дар амони Аллоҳ.